ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастен. даиҷа боша мо документкунӣ омадем, документкуниам неву пурсиданӣ омадем. ана ФМС грин карта барои отпечатка. ана одамое ки коргаро ҳастанд, агар в течение 1 моҳ отпечатка наспоранд штраф мекардем. ана одамое ки частни омадагиян, ина ранги дадайма штраф намеспоридян. гуфтум хайрият ки бо штраф намеспорем. дина дадама калуга роӣ кардаги будам, ина дадам хати Муҳаммад рафтаистам. ана баъд у духтаре ки документ мекуна, документҳои дадама айёдаш буровардай, дадам бечора беҳуда рафт омад калуга. хайр раҳпулӣ наметем, барое ки ана у айби вай қатия. хай якним аз дадам ҳеҷ гап не, качелӣ карда чарх зада омад. инам хелӣ карда мо ФМС буромадем. қариб 2 соат зиёд очират нигоҳ кардем. хай ба хайр будай ки штраф намеспоридай. ина даиҷа ганҷинаи гӯшлақа кати рафтаистем мо. ҳозир МФЦ медроем, баъд ҳамихел мерем сини хонамон. ина духтарои азиз рафтам барои хидмат заказ кардагӣ будам барои хай хонамона. ана 2 гел для душ заказ карда будам 400 мг, хеле арзон будай. ва шампунам 400 мг. ай 2 бо заказ кардам, якташ гудако қатимада, якташ дадамда. ана даиҷа боша 3 набори крем 199 рубл 30 мг. ана 3 намуд шай барои ҳамин заказ кардам. даиҷа боша креми по, креми даст барои хидмат заказ кардам. ва 2 помада, якташ ана бисветния, якташ розови ва пробники духи мурмур заказ кардам. Рината заказ карда будам, наёмад. мондаги заказома ҳамаро гирифтам. хай барои хона ҳамамо ҳамин чизора истифода мебарем. касоне ки кор карданиян, занҳои азиз, биен қатимо кор кунен. ҳамин чизое ки мо дар рӯзгормон истифода мебарем, ҳамаи чизош ҳастай. беҳад борои хуб дора Фаберлик. аксия буд, барои ҳамин 2 гел для душ гирифтам, 2 шампун гирифтам ва инаи кремора гирифтам барои хидмат. ва бо каталоги нав. касоне ки кор карданиян, дугонаҳои азиз, марҳамат, дар комментария нависонен ва рақамҳои телефони ман дар инҷа нависондагия ҳатман занг бизанен. даиҷа боша и спрей барои пӯшок утюг кардан, дӯстони азиз, беҳад бӯи фасон дорам. ина ира ранги ҳамо об мешапену ҳамхе утюг мекунен, лекин бӯи фасон дора. ман ира каталоги дигамда заказ кардагӣ будам ана пештар ва уқа истифода намебурдам. ҳозир истифода бурдаистам барое ки куртои паплин чихелай ана мешӯен ҷинҷ мешавад. барои ҳамин беҳад мада маъқул шид. касоне ки ягон чиз заказ карданиян, дӯстони азиз, марҳамат рақамҳои мада нависен, чӣ дар кортона кадом адресай, кадом шаҳрай, ба шумо равон мекунам. ҳамаи молҳои Фаберлик беҳад мада маъқул шид. ҳамаи молу маҳсулотҳои Фаберлик барои рӯзгор ҳамада дар кор аст. ҳамин чизора мерем ай магазин мехарем. биен ҳама каса занҳои хонашин қатимо якҷоя кор кунем. даиҷа боша мо ҳозир ҳамроҳи шумо долма омода мекунем. дӯстони азиз, барои долма ман ина фаршаву пиёза ай мясорубка гузарондам ва ним пиёла биринҷ ва камтарак намак медозем. ана баъд 4 молоти перец медозем камтар. баъд зираҳои ватановардагӣ майҳамо мезанем. мо ай Тоҷикистон омадем, 1 гала зира оварда будем. во очам мондагӣ буҳрома рӯӣ кардак.
барои больница ягала ана конвертам хеле гуфта будам равон карда хавли бо абзор мекунам нишон метиҳам ана боз зирамонрӯӣ кардай ина даиҷа боша ман начинкаша тайёр кардам бози як барги нава мекушоем ва печонданша сар мекунем ина даиҷа боша ман баргора айболош оби ҷӯш рехтам ана ози камтар меистава печонданша сар мекунем даиҷа боша печондани долмарамо сар кардем ана ҳози долмара мепечонем ва омода мекунам хӯроки шом очаҷон мамсоқ саломат расидагӣ омадагӣ ай пеши хоҳарам дай ана ҳар рӯз хайқатишон гап мезанем хела вақти очам хишай барое ки духтарша 4 сол зиёд шида буд дидагӣ набуд ана ҳози ҳардушон якҷоя хонада шиштан дам гирифта очам хела мега салқина иҷо тоҷикистон беҳад гармай бисёр одамо мепурсанд бачаи калонитам омад бачаи калонӣ ана дарси англисӣ рафта истай як ҳафтада 3 бор дарси англисӣ дора ва бокс мерава барои ҳамин наёвардак очам насиб кардагӣ боша соли дига экзаминоша месупорава каникулда очам кати ҳардушна фарёд мекунам очам насиб кардагӣ боша документ тайёр мекунад даиҷа то учена насиб кардагӣ боша иншааллоҳ хонамона соз кунем документ кунем ва дига ҷои пропискаю чӣ намековем барое ки камтар ана қиматтарай хай аймо бо арзонай тарафҳои хоҳарамда беҳад қимат я регистратсияи 3 моҳара 10 000 да кардам дига очамам хирсанд хоҳарамам хирсанд ана хоҳарам мегӯяд ки овли очама 1-2 моҳ ман мекунам ман гуфтам не 1 моҳ басай барое ки бачама барои мактаба тайёр кардан дар курай оли насиб кардагӣ боша иншааллоҳ шавҳарам зимистон дар хонашон мераванд гуфтаг 1-2 моҳ меистам ана шавҳарам хай брава биёя хай бо дига шавҳарам да документ мекунем насиб кардагӣ боша шавҳарам мега ки мошинат мехарам ростӣ хела хурсанд шидам ая тараф ана дугона мега ки ози ту мошина мегирӣ туда пособияи хушрӯ наметиҳанд барои ҳамин бо да фикри ҳамин задам ҳоли ку гуфтам иқа бестам 1-2 бор пособия гирам ина даиҷа боша долмора печондам хайуқа бисёр нашид бо дабараш ана картошка мепазам ранги қазон кабоб карда ба ҳамара дам медозам ина даиҷа боша бо барг мондад ира насиб боша пага барои ош мепечонам умедворам ки долмаи ман беҳад ба мазза мебиёя ина даиҷа боша зербакша кардаистам тамад надоштам ҳозир хай вақти помидорай помидори свежи медозем бо хушрӯай ина сабзӣ пиёз картошка болгарӣ дохтам ва помидор ҳозир намак мекунему долмара мечинем ва дам медозем ина даиҷа боша долмаро чиндам ҳозир айболош об мерезаму баъд дам медозем ина даиҷа боша ина обша ҳами қам медозем чени ҳами лаган мешава сахт мепӯшонем даҳанакша мепӯшем я 40 минути дига меиста ё 35 минут 40 минут ха ҳама чӣ хидаш қатӣ мебина паза мегирем мехӯрем даиҷа боша шавҳарам тарбуз овардай ҳозир мебурем мебинем дуюм бора харидаистем ҳозир бо килош арзон шидай 15 рубл шидай вақти мо харида будем 55 рубл буд лекин беҳад ба мазза буд умедворам ки ишам ба маззаи бадай беҳад тарбузи фасон бӯҳошам ранги тарбузои ватан баринай беҳад хушрӯ намедонам ин ай кадом давлат овардагиян ки беҳад ба мазза бӯшам аҷоибутай ина даиҷа боша хӯроки моам омода шид ҳозир мевар дорем ва бо баҳри шумо навор мекунам ина даиҷа боша хӯрокомон тайёр шид бардоштам дӯстони азиз падачам ҳама хеле ҳай касоне ки сер накардам баъд ним косагӣ шӯр боша мевардорум қатӣ ана
пиёз миёзош ина ҳозира шуда ина ҳамин мо дар иштиёи таом касоне ки хӯрдаистанд шумодаам ҳамчунин ина дар иҷа бошад тарбузакорам буридем ҳозир мерем тарбуза мехӯрем баъд хай бо чой хӯракон мекунем беҳад тарбузи бамазза ҳай ана ман фикр кардам ҳоли тарбузои бамазза Россия намеояд ки не беҳад бамазза гӯшт беҳад фасонай ранги бои тарбузои Тоҷикистон